Avvalo assalomu alaykum shahrimandoni Jumhuriyati Tojikiston. Tamom qishli jomea shahrimandӣ, muҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ, ҳамаи шуморо бо ҳамон иди истиқлолияте ки гузашт, баъд фалокатое ки буд, офатҳои табиӣ ки шуд, ҳам ҳамдардӣ, ҳам чӣ мегӯем ки бо равшанфикроро зиндонӣ карданд. Чанд қис шуд мо набудем. Барои ҳамин ҳамаи шумо хоҳиш ки Freedom Nation Tajikistan менависем. Бо ду нафари дигаре зиндон кардам. Истиқлолията бигӯям, агар истиқлолият барои мо не истиқлолият ҳам барои оилаи Эмомалӣ Раҳмон ки худшон истиқлол шудагиянд, соҳиби ҳама чӣ шудагиянд, дигарон ҳама ғалом. Тоҷикои аслӣ ҳама дар берунанд, дар муҳоҷиратанд, дар саргардониянд, репрессия шудестанд, суд кардестанд бо ҳар гуна роҳу восита. Freedom Nation Tajikistan менависем. Ҳамо Абдуқодири Рустам ози ман як ролика мемонам, шумо мебинем. Ҳамо одамоям зиндонӣ карданда, одамое ки худшон да хизмат мекард, худи ҳаминоқати ҳамкорӣ дошт. Ман чуноне ки гуфта будам дар як записам, ҳамин яке цитат мегӯям да, яке калам омад, амура мегӯям ман шумода. Ин амура да Томас Джефферсон гуфта буд. Томас Джефферсон. Человек, ҳамун императоре ки ба мардум озодӣ намедиҳад, ҳаргиз худаш озод нестад. Ӯ худаш ғулом аст. Барои ҳамун озодия фақат репрессия мекунад, қатл мекунад, шикор мекунад мардума. Асосан мардуми дига манотиқа шикор мекунад, манотиқи худша шикор намекунад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ин масъала намегӯм, аз куҷо будани ҳамон нафарҳоя намегӯм. Барои он ки ҳар нафаре ки ман гуфта будам, 1.5 сол, 1 сол пеш, 2 сол пеш записам ҳаст, бинен, тамошо кунед. Гуфта будам ки ҳар нафар шахси мансабдор, ҳатто аз минтақаи худаш ба император хизмат мекунад. Системаи макиавелизма бигирен, хонем. ҳамуноям дест мекунанд, дар кор нестад. Ин ҳамин вазирое ки айни ҳол кор мекунанд, роҳбарое ки намедонам, ҳар касе ки ҳаст нест мекунанд. фаҳмидем? Ман гуфтагӣ будам. Ина журналистои озода гирифт, блогер гирифт, намедонам, более-менее бачаое ки лидерски качества доштанд, ҳамаро зиндонӣ карданд. ҳар роҳ қати установление мегзаронанд. Асос установление. Барои он ки ҳозир тактики ай ҳама хубшон фақат установление. Установид мекунанд, шикор мекунанд, установид мекунанд, шикор мекунанд, зиндонӣ мекунанд, давид мекунанд ба воситаи хонаводааш. Касе ки мубориз ҳаст, ошкор мухолифе ки ҳаст, ман гуфта будам 2 сол пеш ки маблағ роӣ намекунад. Мухолифи аслӣ, ман шумода мегӯям, Аврупо даам бошад, Амрико даам бошад, маблағ роӣ намекунад. Ҳамун бачаҳои гурӯҳи 24 даам рӯз чишта гуфтанд. Бояд анамун принсипҳои итоат кард. Одами мухолиф пул роӣ намекунад. Барои худта киштан пул роӣ мекунӣ. Ман 6 сол шуд дар хориҷа ҳастам, пул роӣ намекунам. Барои чӣ пул роӣ кунам? Барои ҳамин ин протседураҳои бояд гузашт инсон, ҳар як инсон. Барои ҳамин шикор кардестай, ҳар касе ки акун навбати вазирон мебиёя, ҳоли вазирҳои шикор мекунанд. ҳоли бо асосан коргарои мақомоти ҳифзи, ӯ коргарои ҳамин Шоҳрух дар кор нестад. Рустам, ман шуморо мегӯям. Вазиро дар кор нестад, дар кор не. Барои он ки иваз шуд.